дар тоҷикистони собисхилол 8 июл ҳамчун рӯзи маъюбон муқаррар гардида ба шахсони маъюбият дошта ва пиронсолон таваҷҷӯҳи хуса равона мегардад. дар вилояти Суғд бо мақсади амалӣ намудани сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шахсони яккаву танҳо, ятимону барҷомондагон ва шахсони дорои имконоти маҳдуд ғамхории бештар зоҳир гардида, ҳамеша ин қишри ҷомеа дар маркази таваҷҷӯҳ қарор доранд. дар ҳар иду айём роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд маъюбонро иодат намуда, аз шароити зиндагӣ ва саломатии онҳо пайваста бохабар мешавад. тибқи иттилои мавҷуда, шумораи маъюбон дар вилояти Суғд то ба санаи 1 январи соли равон беш аз 50 000 нафар буда, дастгирӣ ва расондани кӯмакҳои иҷтимоӣ ба онҳо зери таваҷҷӯҳи доимии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қарор дорад. ҳар сол санаи 8 июл дар қаламрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи маъюбон таҷлил карда мешавад. қарори раиси вилоят ба тавсиб расидааст ки ба 1500 нафар маъюбон дар он хосе ки ҳадди аққалии нафақаи онҳо пасттар мебошад ба онҳо кӯмаки яквақтина ба маблағи 300 сомонӣ ба корти пластикии онҳо интиқол гардида шуд. дар вилояти Суғд шумораи маъюбон ба ҳолати 1 январи соли 2025 50016 нафарро дар бар мегирад ки таваҷҷӯҳ нисбати ин шахсиятҳо бевосита дар мадди назар аст, доимӣ аст. дар арафи ҷашну идҳо ба онҳо ғамхориҳои зиёдӣ карда мешавад. қобили зикр аст ки дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид аз 2 августи соли 2011 ҳар сол 8 июл ҳамчун рӯзи маъюбон ва пиронсолон таҷлил карда мешавад. ба таъкиди коршиносон, ҳадаф аз он пеш аз ҳама ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷамъият, ташкилоту идораҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ба масъалаҳои маъюбӣ буда, мусоидат намудан барои таъмини кафолати иҷтимоии шахсони маъюб ва шароити арзандаи зиндагии онҳо аст. дар доираи барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2025 саломатии маъюбон барқарор карда мешавад ва таваҷҷӯҳ ба ин қишри ҷомеа бештар равона мегардад. маркази солимгардонӣ ва барқарорсозии саломатии маъюбон ва иштирокчиёни ҷанги бузургии ватанӣ асосан ба маъюбон ва иштирокчиёни ҷанги бузургии ватанӣ ва ашхосони аз рӯи имтиёз ба онҳо баробар. ин ҳам бошад ки иштирокчиёни ҷанговарони интернационалист, иштирокчиёни ҳимоятгарони сохти конститутсионӣ, баъд иштирокчиёни бартарафкунии садамии нерӯгоҳи атомӣ вақти Чернобил, баъд маъюбон ва фуқарони сатҳи ҷумҳуривӣ ва пиронсолон ба воситаи усулҳои физиотерапевтӣ ва иртиботи комплексӣ нигаронида шудааст. дар ин марказ асосан ин ашхосоне ки ройгон табобат мегиранд, онҳо бо хӯрокворӣ, бо дороворӣ, бо ҷойи хоб ва муолиҷаҳои физиотерапевтӣ таъмин карда мешаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба пирону маъюбон ва дигар шахсони яккаву танҳоро дар мадди аввал гузошта, дар муассисаҳои иҷтимоӣ барои бошандагони он шароитҳои заруриро фароҳам овардааст. дар вилояти Суғд 22 муассисаи иҷтимоӣ фаъолият доранд ва ҳамзамон фаъолияти 12 марказу шуъбаҳои хизматрасонӣ дар хона барои парасторӣ, нигоҳубини чунин шахсон равона шудааст. дар партави ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шахсони саховатпеша, корхонаву ташкилот ва сокинон ҳам пайваста ба маъюбону пиронсолон ғамхорӣ намуда, барои буридахотирии онҳо барномаҳои рангини фарҳангӣ пешниҳод мекунанд. дар марказ 62 нафар бошанда истиқомат мекунанд ки бевосита аз тарафи ҷаҳати вилоятӣ маблағгузорӣ карда мешавад ва бевосита сарпарасти ин муассиса Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва ҷадмм ҷавонӣ ба ҳисоб мераванд. мо ягон чи танқисӣ надорем. мана дирӯз омада аз тарафи беморхона омада ҳаме аз духтур гузаронада. дар Тоҷикистон барои ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои маъюбон, беҳтар намудани шароити иҷтимоию иқтисодии онҳо, тамоми тадбирҳои судманд андешида шуда, чунин нафарон дар ҷомеа аз ғамхориву таваҷҷӯҳи рӯзафзун ҳамеша бархурдоранд. шахсони дорои имконоти маҳдуд, пирону барҷомондагон аз ин ғамхории давлату ҳукумат шоду масрур гардида, ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён мекунанд, зеро онҳо худро дар ин ҷамъият танҳо ҳис намекунанд ва барои кору зиндагӣ ва тавонбахшии онҳо шароити муносиб фароҳам оварда шудааст.